ба номи худованди бахшанда ва меҳрубон. Салом алайкум дӯстони азиз, бародарон, ҳамватанон. Чӣ тавре ки дина дар пахши мустақим гуфтам ки касе ки саволошро дар зери навори динагӣ менависад, имрӯз кӯшиш мекунам як видеои кӯтоҳ карда ба саволотон ҷавоб диҳам. 10 кас ба ман савол навист ва саволошонро чоп кардам, гирифтам дар қуввача. ҳозир кӯшиш мекунам ба ин саволҳо ҷавоб диҳам. Дар зери видео комментария зиёд мебошад, аммо савол 10 мебошад. Барои ҳамин ҳозир ба ин саволҳо ҷавоб мегӯем. Пеш аз он ки ба саволҳо ҷавоб диҳам, дӯстони азиз, касе ки оиди муҳоҷират савол дорад ё ки ягон мушкилӣ дорад ва мехоҳад ки ба саволаш ҷавоб гирад ё ки мушкилиашро мисол осон кунад, ягон пурсиданӣ мехоҳад ягон чӣ, шумо метавонед ба ватсапе ки дар рақамҳои 926 944 0206 ба қайд гирифта шудааст, саволотонро нависед. кӯшиш мекунем ки ба саволотон ҷавоб медиҳем. Боз як бор дигар такрор мекунам, хизматрасонии мо ба шаҳрвандон ройгон нест. Барои ҳамин омода бошед ки барои ба саволотон ҷавоб гирифтан маблағи муайян пардохт кардан дар кор мешавад. Мегузарем ба саволҳое ки дар зери видео нависта шудааст, ҷавоб медиҳем. тамошобин бо ники WhatsApp менависад ки салом акаҷон, илтимос ҷавоб медиҳед, номи ман дар рӯйхат нест, патент кардан метавонам ё не? Нигоҳ кунед дӯстам, якумаш, агар шумо ҳозир дар ҳудуди Федератсияи Россия ғайриқонунӣ бошед, зиндагӣ кардаест, буду бошатон ғайриқонунӣ бошад, регистратсия надошта бошед, патент надошта бошед, шумо рафта гӯем ки патент ба супоридан наметавонед бе регистратсия бе чӣ. Дуюмаш, ҳар як шаҳрванди хориҷӣ ки бо дили нияти кор кардан ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид мешавад, ӯ бояд дар муддати 30 рӯз ҳуҷҷатҳошро барои гирифтани патент супорад. Ин ду. Ва сеюм, агар шумо патент карданӣ мехоҳед ва номи шумо дар рӯйхат нест, дар рӯйхат яъне дар реестри шахсони назоратшавандагон, новобаста аз ин шумо метавонед барои буду боши худатонро дар ҳудуди Федератсияи Россия қонунӣ гардонидан ва патент барои кор ва фаъолият кардан ба маркази муҳоҷират, агар Москва ё ки вилояти Москва бошад, ба Сахрова муроҷиат кунед. Дар он ҷо аз духтур мегузаред, дактилоскопия месупоред, сертификати донандаи забони русӣ, таърих ва осои ҳуқуқи Федератсияи Россияро мегиред. пас аз он аз шумо ҳуҷҷат барои патент қабул мекунад ва ба шумо маълумотнома, справка дода мешавад ва дар асоси ин справка шумо регистратсия мекунед. тамошобин бо ники Азиз ва тамошобин бо ники Сай будааст. ду кас савол додан ва саволашон қариб ки як хел мебошад. Барои ҳамин саволошонро мехонам ва ба саволи ҳардуяшон ҷавоб мегӯям. Азиз мепурсад: ака, оилаи ман моҳи марти соли 2024 омад. 3 моҳа гости регистратсия кардам, лекин буд шид. Ман худам граждан РФ мебошам. Ҳозир дар реестр баромадааст. Мегӯянд ки штраф мекунанд через суд 46 000 штраф мекунанд. Барои чӣ через суд мешавад ин кору бор? Илтимос саволи ман ба ҷавоб диҳед. Ва тамошобини бо ники Сай мепурсад: салом акаи Шӯрат, ман ба шӯъбаи полис рафтам барои амнистия. Мегӯ ки 40 000 штраф мекунем. Ҳамин хел штрафҳо ҳай ё ки ё не? Ҳамина мегуфтед. дӯстони азиз, нигоҳ кунед, касе ки ҳозир ному насабаш дар реестр баромадааст ва барои буду бошти худаш ба шӯъбаи расидкор бо муҳоҷират муроҷиат мекунад, ҳама ҳуҷҷатгузорӣ бе ягон ҷарима мегузарад. Фақат шуморо метавонад аз 5 то 7 000 ҷарима кунад. ин барои он ки шумо патент мегиред. барои ҳамин шуморо аз 5 то 7 000 ҷарима мекунад. Дигар ҳама амалҳои шумо, яъне аз духтур, сертификат ё ки дактилоскопия, ин ҳамаш бепул мебошад. Дар асоси укази Президенти Федератсияи Россия аз 30 декабри соли 2024 шаҳрвандони хориҷӣ ки буду бошашонро мехоҳанд дар ҳудуди Федератсияи Россия қонунӣ гардонанд, онҳо ба тариқи суд ҷарима карда намешаванд ва
ба миқдори 40,000 ёки 46,000 бародароне буданд ки занг задан гуфтанд ки онҳоро 50,000 ҷарима кардастанд. Ин гуна ҷаримаҳо нест. вақте ки шумо муроҷиат мекунед ва шумо мегӯянд ки 40,000 50,000 ки 30,000 ҷарима мекунед, шумо як савол диҳед ки дар асоси кадом статья ва барои чӣ шуморо ҷарима мекунанд ва чаро бо суд. Дар фармони президенти Федератсияи Россия аз 30 декабри соли 2024 чунин хабар ёки чунин маълумот наомадааст ки шуморо ҳатман бо тариқи суд ва ба миқдори 40, 46 ёки 50,000 ҷарима мекунанд. Ин ҷаримаҳо гӯем ки аллакай ғайриқонунӣ мебошанд, ё он ки шуморо барои содир намудани ягон ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ки худашон дар ҳамон ҷо тартиб медиҳанд ва ба суд равон мекунанд, шуморо 40,000 ҷарима мекунанд. Ва умуман ин гуна ҷарима вуҷуд надорад. шахсоне ки бе регистратсия мегарданд ё ки бе патент дар ҷои кор меқапанд, ҷаримаи онҳо 5,000 рублро ташкил медиҳад. аз куҷо ин қадар маблағи 40, 45 ёки 50,000 мегиранд, шахсан ба худи ман ҳам номаълум мебошад. барои ҳамин ман имрӯз кӯшиш мекунам ба вазорати корҳои дохилии Федератсияи Россия бо як мактуби алоҳида муроҷиат карда ба онҳо чунин саволро монам ки барои чӣ шаҳрвандони хориҷӣ ки дар асоси укази президент барои буду бошашон қонунӣ кардан муроҷиат мекунанд ба шӯъбаи Россияи кор муроҷиат, онҳоро 40, 45 ёки 50,000 ҷарима мекунанд. дар кадом асос, дар кадом қонун чунин ҷарима гуфта шудааст ёки омадааст. Иззатулло Забиров мепурсад: паспорти ман кати патент 14 апрел срокаш тамом мешавад. имрӯз ман паспорти нав гирифтам. Чӣ бояд кард? дар асоси ҳуҷҷатҳо метавонам бо паспорти нав продлит кунам? ман ба шумо тавсия метиҳам дӯсти азиз ки шумо аз консулгарии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Москва ёки дар кадом минтақае ки бошад, шумо вақти паспорти нав мегиред, аз ҳамон ҷо як маълумотнома гиред, справка гиред ки ба шумо консулгарӣ справка диҳад ки дар асоси тамом шудани муҳлати шиносномаатон ё ки дар асоси корношоям шудани шиносномаи хориҷиятон шумо шиносномаи хориҷиятонро иваз кардед ва агар шумо дар ҳудуди Федератсияи Россия расман кор кунед, аз ҷои коратон як ходатайство гирифта, 12 чеки пули пардохти патентатонро гирифта, трудовой договортонро гирифта, метавонед барои дароз кардани патентатон ба як соли дигар муроҷиат намоед. боварии комил дорам ки ягон камбудӣ намешавад. так тамошобини дигар ки номаш Сидаис мебошад мепурсад: ман гражданини Федератсияи Россия ҳастам ва оилаам ҳам гражданини Федератсияи Россия. мо метавонем ягон фарзанд гирем ва кадом ҳуҷҷатҳо лозим аст? ё ба офисатон омадан лозим ёрӣ медодед барои ҳуҷҷатҳо? пешакӣ раҳмат. дӯстам нигоҳ кунед, шумо ҳамчун шаҳрванди Федератсияи Россия метавонед ягон фарзанде ки дар сағирахона ёки дедом мебошад ва падару модараш аз ӯ даст кашиданд, ба фарзандхонӣ қабул намоед. шумо бояд ба ин гуна гӯем ки дедом ёки сағирахона муроҷиат кунед. онҳо ба шумо рӯйхати ҳуҷҷатҳое ки шумо бо ҳамроҳии ҳамсаратон бояд ҷамъ карда ба онҳо пешниҳод намоед, рӯйхати ин гуна ҳуҷҷатҳоро медиҳанд ва дар ин гуна гӯем ки дедомҳо ёки сағирахонаҳо якчанд кӯдакҳои зиёд ҳастанд ки худи ҳукумати Федератсияи Россия омода аст ёки чанд барнома дорад ки шумо метавонед ин гуна фарзандонро ба фарзандхонӣ қабул кунед. ман ба шумо тавсия метиҳам ки ба чунин гӯем ки сағирахона ёки дедом муроҷиат кунед ва дар он ҷо ба шумо ҳама ҳуҷҷатҳоро пешниҳод менамоям ва маълумоти зиёд ва маълумоти пурраро шумо метавонед аз он ҷо гиред. шахсан худи ман ҳозир ҳоли маълумот надорам ки чӣ гуна ҳуҷҷат дар кор аст барои шумо ҷамъ кардаанд. ғариб Москва мепурсад: салом алейкум акай Шӯрат, эфири урӯзинада савол додам ки қисми 3 статъяи 18.8 кати штраф карданд. дар отдел милисахонада штраф 5,000 ҷавоб доданд. гуфтанд рав регистратсия як ҷои созда данни базада мон усол тобистон ва пеш аз ин штрафи як штрафи дигар метрода доштам.
штрафома супорида будам. Дар як сол 2 штраф буд. Метавонам рафта бо укази 1126 патент супорам? Ҷавоб тиҳем пешакӣ раҳмат. нигоҳ кунед, шумо дар як сол 2 ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ содир кардед ва нисбати шумо протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шудааст. нисбати шумо метавонанд дар асоси банди 4 моддаи 26 қонуни федералии зери рақами 114 оиди ворид шудан ба ҳудуди Федератсияи Россия ва аз ҳудуди Федератсияи Россия биромадан, нисбати шумо метавонанд қарор дар бораи маъни ворид шудан ба ҳудуди Федератсияи Россия қабул кунанд. новобаста аз он ки агар нисбати шумо дар асоси банди 4 моддаи 26 қонуни федералии зери рақами 114 агар чунин қарор қабул карда шавад, шумо метавонед дар асоси укази президенти Федератсияи Россия аз соли 2024 буду бошти худатонро дар ҳудуди Федератсияи Россия қонунӣ гардонед. он шахсоне ки дар асоси банди 8 моддаи 26 ва дар асоси бандҳои 11 то 14, яъне банди 11, 12, 13, 14 моддаи 27 қонуни федералии зери рақами 114 ё он ки дар асоси банди 1 моддаи 27 қонуни федералии зери 114 агар нисбатшон чунин қарор қабул шуда бошад, онҳо наметавонанд буду бошти худашон дар ҳудуди Федератсияи Россия қонунӣ гардонанд. барои ҳамин шумо имконият доред ки бо чунин гӯем ки ариза муроҷиат кунед ва буду бошти худатонро дар ҳудуди Федератсияи Россия қонунӣ гардонед. Так, Настя Галимова мепурсад: салом алейкум, мана ҳама документом ҳай, реестр ба ҳаям. Чо кунам? Кушода мешадми якта корхона ба документални кор мекунам. 14 суд. Илтимос ҷавоб тед. нигоҳ кунед, агар ному насаби шумо дар реестр баромада бошад, новобаста аз он ки шумо расман кор мекунед ё ки расман кор намекунед, шумо ба шӯъбаи расати кор бо муҳоҷирати ҷои зистатон муроҷиат кунед. шояд аз тарафи компютери базаи вазорати корҳои дохилӣ ягон хато шуда бошад ва шуморо ба ин рӯйхат ворид карда бошанд. агар хато нашуда бошад, дар ҳақиқатан ҳам шумо ягон вақт беҳуҷҷат гаштед ё ки ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ содир кардед, шумо метавонед дар асоси фармони президенти Федератсияи Россия аз 30 декабри соли 2024 зери рақами 1126 буду бошти худатонро дар ҳудуди Федератсияи Россия қонунӣ гардонед. барои ҳамин ба шӯъбаи расати кор бо муҳоҷирати ҷои зистатон муроҷиат намоед. шумо шояд агар Москва, вилояти Москва бошед, ба сахрова равон кунад, лекин новобаста аз он муроҷиат кунед, буду бошатонро дар ҳудуди Федератсияи Россия қонунӣ мегардонанд. Шероз Раҳматов мепурсад: мегуфтед ки агар ном дар реестр контролён лиц набошад, лекин муҳлати ҳуҷҷатҳо гузашта бошад, зарур аст ки ба сахрова равем. як зани шиносам ҳаст, як зани хонашин ҳастам. часне гуфта омадаам, кӯдакон бошанд учоба, дар мактаб таҳсил мекунанд, модарам шаҳрванди РФ доранд. нигоҳ кунед, агар номи шумо дар реестр набошад, аммо шумо худатон медонед ки аллакай 2 моҳ, 3 моҳ, ки ним сол, ки 1 сол беҳуҷҷат дар ҳудуди Федератсияи Россия зиндагӣ ва кор карда истодед, ман ба шумо тавсия метавонам ки ҳар рӯз рӯйхати контролируему лица, реестр контролируему лица санҷида бинед, чунки ин рӯйхат ҳар 4 соат обновления мешавад, яъне шахсони нав ба ин рӯйхат ворид карда мешаванд ва шахсоне ки буду бошашонро аллакай қонунӣ гардонидаанд, аз ин рӯйхат гирифта мешаванд. новобаста аз он ки ному насаби шумо дар ин рӯйхат ҳаст ё нест, шумо метавонед бо ариза барои буду бошатонро дар ҳудуди Федератсияи Россия қонунӣ гардонидан муроҷиат намоед. шӯъбаи расати кор бо муроҷиат агар бинад ки ному насаби шумо ё ки буду боши шумо дар ҳудуди Федератсияи Россия ғайриқонунӣ аст, аввал шуморо ба ин реестр ворид мекунад ва баъд аз он шумо процедураи қонунӣ гардонидани буду бошатонро оғоз менамоед, яъне ба сахрова рафта чӣ тавре ки дар боло қай кардам мебахшед, духтур мегузаред, сертификат мегиред ва дактилоскопия месупоред. баъд аз ин патент мекунанд ва ба шумо маълумотнома медиҳанд ва дар асоси ин маълумотнома
шумо омада дар ҷои зистатон регистратсия мекунед. Музаффар Шариф мепурсад: ВНЖ дорам, соли гузашта январда уведомления карда будам, имсол ай хотирам баромад, чӣ мешавад бародар? Агар шумо як сол Музаффар уведомления накарда бошед, як бор шуморо ҷарима мекунанд, 2000 ҷарима мекунанд. Барои ҳамин ба шумо тавсия метиҳам, ҳолам дер нашудааст, рафта ҷаримаро супорда уведомления кунед. Агар ду бор ҳамин хел шавад, ду бор шумо уведомления накунед ёки дер кунед, вид на житсияси шуморо бекор мекунад ва нисбати шумо қарор дар бораи маъни ворид шудан ба ҳудуди Федератсияи Россия дар асоси банди 4 моддаи 26 Қонуни Федералии зери рақами 114 чунин қарор қабул карда мешавад. Барои ҳамин рафта ҷаримаро супорда уведомлениеро супоред. Як ҷарима ягон зарар надорад. Иззатулло Забиров бо дуюм савол додааст ва ба дуюм саволшам ҷавоб медиҳем. Ман паспорта алиш кардам. Паспорти кӯҳнагим кати дар фирма патент трудовой договор уведомления хадаста хулоса комплект документ продолжить кунам паспорти навкати. Бале, паспорти навкати ҳама ҳуҷҷатотон идома диҳед. Паспорти навтона ба корхонаатон пешниҳод намоед ки ҳама шартнома, уведомления ва чӣ ки ҳама ҳуҷҷатотонро дар он гӯем ки маълумоти паспорти нав, серияи паспорти наватона, гӯем ки маълумоти паспорти навтона дар шартнома, трудовой договор, уведомления хадаста ҳама ҷоба ворид кунанд. Як дополнение ки трудовом договору мекунад ва дар он ҷо даъниёи паспорти навтона нишон медиҳанд. дӯстони азиз, ин 10 саволе буд ки дар зери навори видеои динангӣ нависта шуда буд. Ба саволотон ҷавоб додем. Дӯстони азиз, касе ки чӣ саволе дорад метавонед ба WhatsApp ки дар рақамҳои 926 944 0206 ба қайд гирифта шудааст, саволотро нависед. Кӯшиш мекунем ба саволотон ҷавоб диҳем. Дӯстони азиз, то боздид дар барномаи оянда кӯшиш мекунем мувофиқи нақша барномаи ояндаро, пахши мустақимамро рӯзи якшанбе гузаронем. То боздид дар пахши мустақими оянда.